Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Домтиҷе Нӯйман Шаҳром. Айни замон қарор дорем дар назди повороти аэропорт. Тамошобинони гиромӣ, аз ин тараф чордомаи аэропорт, Дубайст ки домо мегӯянд. Ба тарафи рост мегардем, раҳи аэропорт, яъне фурудгоҳи Душанбе мешавад дӯстони азиз. Ва аз ин тараф бизнес центр сазиданем, болотар равем, Садбарг ва Олами китоб, яъне книжни мир мешавад. Хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои зебо ҷойгир аст, дар ҳамин минтақаи беҳтарин. Трезош ман ҳамин тарафа нигоҳ мекунам. Марҳамат, бисёри бад гап намезанем, рафтем. Дӯстони азиз, дар ин ҷо балкони лестничи площадка мебошад, ҷои зинапоя ва манзараи хафои бино. Садик мебошад дӯстони азиз, мактабам дар наздикиш аст. Минтақаи бениҳоят хуб аст дӯстони азиз. Бино се талиф дорад дӯстони азиз ва дута ҷои зинапоя. Ин якум ҷош мебошад. ва инҷо дуюм ҷои зинапоя дӯстони азиз. Хонаи имрӯзаамон мана ҳамин хона мебошад. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ, се хона гап бо масоҳати 50 метри квадратӣ дар 11 ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 16 ошёнаи борад мебошад. ҳуҷҷату шартнома насиб бошад, сентябрда тех паспорт мешавад. ҷойгир аст дар кӯчаи Айнӣ, назди гардиши фурудгоҳ. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. ҳоҷатхона бо ҳаммом, якум ҳуҷра истихоматӣ, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра ва дар ин ҷо ошхона. бо барқ ва об умуман мушкилӣ нест, фишори обам баланд аст. ва ин ҷо якум ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони азиз. хона чӣ қадар ки гуфтем 50 метри квадратӣ мебошад. ин ҷо дуюм ҳуҷра, дӯстони азиз, атапление гузарондагӣ, ҳама батареё часпондагӣ. меҳмонхонаи Хилтон, ба ин раҳ рост равем, Садбарг мешавад ва ба ин тараф равем, гардиши фурудгоҳ. Минтақаи бениҳоят хуб. ва ин ҷо сеюм ҳуҷраи истихоматӣ дӯстони азиз. кондитсионер ҳаст, телевизор ҳаст. хотиррасо мекунем ки хона бо томи чизу чорааш фурӯхта мешавад. яъне чизеро ки дар навор мебинед, ҳамаашон меистанд. ва ин ҷо бошад кухни, яъне ошхона. газовый плита, мошинаи ҷомашӯӣ, кухни, гарнитур ҳамааш меистад. яхдон. нархи хона бошад $44,000. сомонӣ ва рубл дар рӯи экран, рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp ва имо доранд. марҳамат дӯстони азиз, нархи хона боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. минтақаи хуб аст, хона таъмир дорад, се хонагӣ мебошад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. агар шумо хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.